ман осим орифпур, муаллими забони тоҷикӣ. ба шумо дар ин видеодарсҳо забони бисёр ҳам зебо ва дилнишинро меомӯзонам. шумо хушбахт ҳастед, ки ба мактаби мо пайвастед. зеро дар ин мактаб омӯзиши забони тоҷикӣ бисёр ҳам осон аст. агар шумо воқеан ҳам забони тоҷикиро омӯхтан мехоҳед, пас пайгири дарсҳои мо бошед. зеро пас аз хатми мактаб шумо забони тоҷикиро ба пуррагӣ меомӯзед ва бо тоҷикӣ ҳарф мезанед. дар забони тоҷикӣ 35 ҳарф ва 30 овоз мавҷуд аст. шумо дар дарси нахустин яке аз овозҳои бисёр ҳам гӯшнавозро бояд талаффуз кунед. бисёр осон аст. дар тамоми забонҳои дунё он васеъ истифода мешавад. ҳатто дар замони қадим вақте забон вуҷуд надошт, ин овоз бисёр садо медод. мисолҳо зиёданд, аммо дигар лозим нест. чун бовар дорам шумо аллакай пай бурдед, ки сухан дар бораи кадом овоз меравад. бале, ин овози о аст. о. дар забони тоҷикӣ бо овози о вожаҳои зиёд сохта мешаванд. биёед ҳоло чанд вожаи серистеъмол ва калимаҳое ки дар зиндагиамон бештар рӯбарӯ мешавем, бароятон ошно менамоем. об. ин калима дар забони тоҷикӣ хеле зиёд истифода мешавад. ҳатто аз осмон об меборад. не, борон меборад. дар тоҷикистон дар фаслҳои баҳор ва тирамоҳ назар ба дигар фаслҳо борон бештар меборад. дигар калима бозор. дар шарқ яке аз маконҳое ки бисёр муҳим аст, ин бозор мебошад. бо вуҷуди он ки дар тоҷикистон супермаркет ва гипермаркетҳои зиёд амал мекунанд, ҷои бозорро гирифтан наметавонад. аз бозор ҳама чиро ёфтан мумкин аст. масалан, орд. шумо ягон маротиба нони тоҷикиро тановул кардаед? не? афсӯс. тавсия медиҳем, ҳатман чашида бинед. дар бозорҳои тоҷикистон растаҳои фурӯши меваҳои хушк мавҷуданд. дар қатори растаҳои меваҳои хушк бодом фурӯхта мешавад. бодомҳое ки бисёр хушлаззат ва осоншикан ҳастанд. бодом. калиме ки дар таркибаш овози о ҳаст, ин одоб мебошад. шахси бо одобро эҳтиром мекунанд ва ҳатто дар забони тоҷикӣ мақоле ҳаст: фарзанд азиз, одобаш аз он азизтар. одоб. шахси доно ва оқил низ дар ҷомеа эҳтироми зиёд дорад. ҳама аз нафаре ки доно ҳаст маслиҳат мепурсад. зеро шахси доно машварати дуруст дода метавонад. охирин вожае ки мехоҳам дар нахустин дарс гуфта бошам, ин калимаи модар аст. модар муқаддас, модар ягона. месазад ки модарро эҳтиром кунем. ман мехоҳам пас аз анҷоми дарс ҳамаи шумо ба модаратон занг бизанед ва барояш бигӯед: модар, ман туро дӯст медорам. фарқ надорад шумо ин вожаро, ин ибораро бо кадом забон мегӯед. то дарси навбатӣ барои шумо супориши хонагӣ медиҳам. агар шумо воқеан ҳам хоҳед ки забони тоҷикиро омӯзед, пас вазифаи хонагиро иҷро кунед. вазифаи хонагии имрӯзаи мо он калимаҳое ки бо о сохта шуданд ва дар дарси имрӯза баён гардиданд, аз худ кардан аст. ман бори дигар такрор мекунам, шумо онро дар дафтаратон навишта гиред ва то дарси оянда аз худ намоед. об,
آسمان، باران، بازار. آرد، نان، بادام، آسان، آداب، با آداب، دانا و مادر. ҳамагӣ 12 калима. умед мекунам то дарси оянда шумо ин вожаҳоро аз худ мекунед ва дар дарси дуюм мо бо такрори ин калимаҳо дарсро оғоз мекунем. бо шумо будам ман муаллими забони тоҷикӣ Осим Орифпур. хайр, дар паноҳи худованд бошед.